Салом алейкум бародаро ва тамоми касое ки моро дидесте, тамошо кардесте. Имрӯз худо хоста бо шумо бо ҳамроҳи шумо модели телефон Huawei U3 2017 кодша мекушоем. Телефон аз сброс настройки кардагиан. Пеш аз сброс кардан дар Google аккаунт удалить кардаги нестам, ба ҳамин хотир телефона дигар настройка карда ва истифода бурда наметавонанд. Сабабе ки вақте настроить кардан телефон дар Google аккаунте ки то вақти сброс кардани телефон дар телефон сохранӣ буд, ҳам данныеро мепурсад. Ва вай данныеро мо ёдмон бироварди фаромӯш кардагием, мутаассифона ёдмон рафтагиай, наметавонем телефонро разблокировать кардан. Мешаванд хеле ҳолатҳо, бисёри касо хати бародаро баъд барои разблокировать кардан телефон ба мора интернет дар кор мешавад, ё Wi-Fi раздача мекунем, ягон телефон Wi-Fi да подключать мекунем телефон, ягон сим-карта интернет дар ҳамин телефони маҳкам мемонем, ки бояд дар ҳамин телефон ҳатман интернет бошад. Дуюм чизе ки ба мо дар кор мешавад, Google аккаунт дар кор мешавад. Мо бояд ягон Google аккаунте дошта бошем, ҳам логин, ҳам парол, реальный Google аккаунт, ки данныеша худмон бидонем. Барои разблокировать кардани телефон ба мо дар кор мешавад. Хайр, бо иншоалло мебинем, ҳозир нишон метиҳем, иншоалло мебинем чӣ хел мешавад, чӣ дар кор мешавад, чӣ корҳо кардан дар корай. Иншоалло самостоятельно худмон ба дастои худмон ҳамин телефономонро разблокировать мекунем, пеши ягон одам нарафта. Баъд як чизи дигарам ногуфта намонем, бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунем каналда подписаться бикунед, видеоро поделиться бикунед, то ки дигар бародаро ҳам ҳамин видео, ҳамин канал бохабар бошанд. Мумкин як каса не як каса ҳамин видеои мо ячида не ячида кӯмак бикунанд. Баъд як чи дигаам бугум, агар ягон савол оиди техника, оиди ҳамин телефонҳо, чи аз ҷиҳати ремонти чи бошад техникиё, чи аз ҷиҳати ремонти программавӣ бошад, допустим, дар бораи ремонтҳои ноутбук, ай программа, ай тарафи программавӣ, ай тарафи техникӣ ягон савол дошта бошед, комментарийда бинависонед. Иншоалло мо ҳаракат мекунем, ки саволи шумо дар ҷавоб биёем ва ҷавоб битиҳем ва нишон битиҳем чӣ хел мешавад мушкилитон ҳал, иншоалло раҳмон. Гапи чапа бисёр намекунем, кора сар мекунем, бародаро, рафтем. Хеле мебинем, бародаро, якм шояд ман шуморо нишон бидем, ки ҳамин телефон разблокировать шидагиай, маҳкама, яъне мо дальше ягон кор карда наметонем. Чӣ хеле мебинем, иҷода мо мепурса, ки Google аккаунте ки то сброс кардани телефона дар телефон сохранӣ буд, амро бояд мо дар иҷа бинависонем ва телефонро разблокировать кунем. Ай сабабе ки мо Google аккаунта намедонем, ай ёдон бировардагием, фаромӯш кардагием, бародаро, клиент то есть фаромӯш кардагиай, мо бояд взломать кунем Google аккаунта. Чӣ хеле мебинед, далее лағат мекунем, иҷода менависонад, ки введите адрес электронной почты или номер телефона, который был как бы сохранен в телефоне до сброс настройки. Чӣ кор мекунем, бародарои азиз? Ҳозир ман телефон аз сари нав перезапускать мекунам, баъд нишон медиҳем чӣ хел мешавад. Телефонро перезагрузка кардам, бародарои азиз. Далее лағат мекунем, бозам далее лағат мекунем, раздели Wi-Fi дар медуроем, иҷа добавить сеть. Чӣ хеле дисте, бародаро, качество видео камтарак нохуба, ина ки бахшиш боша, бофаҳми положенияра. Добавить сета меҷиқем, иҷада введите имя сети нависондагиам, иҷада чизе форамона менависонем, ами хел болошда ду бор ам хел лағат мекунем, ин хели раздел мебироя болода, вырезать, копировать, баъд сета хели хатакаем, сета хатака лағат мекунем, отправить лағат мекунем, бародаро. Отправить лағат кардан пас хелаки раздел мода нишон метиҳад, якта ис мегардонем, Gmail выбирать мекунем, Gmail пропустить лағат мекунем, ине болода инҷа подробнее, теперь можно добавить все свои адреса электронной почты, инҷа подробнее нависондага, инҷада ҳамина лағат мекунем, бародаро. Чӣ хеле мебинем, моро дар ин раздел мепартояд, мо инҷа выбирать мекунем поиск в Гугле всегда ёки только сейчас, чӣ хеле худтон маъқулай, продолжить, пропустить. Бародаро, аҳамияти ҳам чӣ хеле ки ман мекунам, ҳам хел кардам бигиред, иншоалло телефонҳои шумо ҳам агар ҳам хелаки бошад, разблокировать мешавад. Нет, спасибо, иҷода лағат мекунем. Баъди боло где адрес, таги ҷои адрес омадаги, иҷара тоза мекунем. Ҳарфҳои англисӣ хати менависонем. F R P R, ина баромад. F R P ROM APK APK, амира лағат мекунем. Скачать файлы для снятия блокировки FRP. FRP лағат мекунем амира. Бародар, як сигара бугум, ки ами вақте Google да телефон баъди сброс кардан Google да маҳкам мешава, ин намуди блокировкара блокировкаи FRP меган. Кадоме надона, агар ам хелаки блокировка меган ира. Иҷа мо бояд FRP ROM биёвем. Чӣ хел мебинем? FRP ROM APK. Иҷа кнопка скачата лағат мекунем, бародаро. Камера закрыть. Иҷа камтарак ждать мекунем, то ҳам секунд бучидана. Чанд секунде метиҳанд? 10 секунд. Скачата лағат мекунем, 10 секунд мегузарад, кнопкаи скачать мебарад. Иҷа обновить разрешение лағат мекунем, разрешить лағат мекунем, бародаро. Окей. FRP ROM бародаро скачать кардем ва я скачать рафтистаст. Назад мекунем якта. Назад мекунем, раздели пешакида медурем обратно. Иҷада мекобем Quickshare, анами раздела Quickshare Marker. Короче говоря, бародаро, англисиро намедонам ку, короче, ягонта ягон масхара, издеваться ёки нахандеда, положениеро бифаҳме. Иҷара скачать мекунем. Quickshare Market ҳам скачать мекунем, бародаро. Иҷада меоем, ждать мекунем секунд бучидана. FRP-ро мо скачать шид уже. Скачать лағат мекунем. Окей. Чӣ хеле мебинем, скачать шид, иҷа кнопка открыта. Открыта лағат мекунем, бародаро. Quickshare Market дуюм программаи скачать кардагимона установка мекунем, настройкиро лағат мекунем, неизвестные источникиро включать мекунем, ятаи дига назад мебурем, боя бори дига медурем Quickshare Market-да установить мекунем. Установка шидан пас, бародаро, открыта лағат мекунем. Иҷада раздели настройкиро мекобем. Чӣ хеле десте, бародаро, инҷа ҳамаш приложение телефонай, приложение ки дар телефон ҳастанд, дар телефон ҳастанд заводской. Ҳамиҷада функсияи настройкиро мекобем. Раздел настройки. Ина дида, чӣ хеле, бародар, дидед, раздел настройки медроем. Любойша выбирать мекунем, просмотреть меҷихем, бародаро. Як бор дига нишонтон метем. Настройки, вақти настройка лағат карда, ин хеле раздело мебурад тарда, любойша выбирать мекунӣ. Баъд просмотреть, инҷа кнопка просмотреть нависондаги. Ҳамина лағат мекунем, бародаро. Иҷа меоем приложение, приложение меоем, медроем. Иҷада сервиси Google Play лағат мекунем, хранилище лағат мекунем, управление местами лағат мекунем, удалить все данные. Окей. Назад меброем. Отключить мекунем. Остановить мекунем. Чӣ хеле мебинем, бародаро, иҷа отключить шид. Ана ки назад меброем, бародаро, бозам назад меброем, Quickshare Market да бозам назад меброем. Иҷода раздели файли ёки мои файли мешава. Ҳамон раздела бояд биёбем дар иҷа, бародарои азиз. Вот файли будааст. Лағат мекунем. Файли просмотреть, разрешить, разрешить, приложение медроем, приложениеро бозам медроем, FRP-ROM лағат мекунем, бародаро, далее, далее, установить. Камтарак установкаш вақти камтар бисёртарам мегира, ба ҳамин хотир сабр мекунем. Бародаро, ин номи канали худмон ютуб дай, метавонед ки гузаре подписаться кунед, ҳатман поделиться кунед видеоро. Установка шид, готовро лағат мекунем, бародаро, назад меброем, бозам назад меброем, бозам назад, ятаи дига назад. Иҷода бо настройки мерем, настройки мерем, просмотреть мекунем, бо иҷода Google аккаунт. Просмотреть аккаунты, добавить аккаунт, Google аккаунт. Иҷода мо Google аккаунти худмона менависонем. Баъд як чизи дигарам бугум, бародаро, агар Google аккаунт кушоданша натонед ё ки Samsung аккаунт кушоданша натонед, ишхел любой аккаунте ки агар кушодан мехоҳед, наметонед, намедонед ки чӣ хел аккаунта шумо бояд бикушоед, ҳатман таи комментариёро нависед, мо видео мекунем, нишон медиҳем ки чӣ хел самостоятельно, мақсад бо дастои худтон худ аккаунт кушоед. Ман инҷа парола вадид мекунам, паролмон менависонем, паролмона менависонем, то есть ман инҷа парола менависонам, пароли аккаунти худма, бародаро, нишон метинем ки шумо хафа нашед. Далеро лағат мекунем, аккаунта чи заданам пас, парола нависондам пас, принимаю. Чӣ хеле мебинем, аккаунти мо добавить шид, назад меброем. Раздели приложенияда медроем аз сари нав. Иҷа кнопкаи болода все приложения лағат мекунем, отключённые лағат мекунем, сервиси Google Play худмон кушта будем, включить гирёнуш мекунем, назад меброем, телефонро перезагрузка мекунем, бародаро. Телефонро перезагрузка кардан пас далее лағат мекунем, бозам далее лағат мекунем. Подключение Wi-Fi рафтааст. Подключить. Далее лағат мекунем. Принимаю. Далее. Не разрешить. Чӣ хеле мебинем, иҷода, бародаро, кнопка «Пропустить» буромад. Пропустить. Начать. Разрешить. Чӣ хеле мебинем, бародаро, телефони мо ай код кушодагӣ шид, уже код надора дига, парол надора, ягон чи намепурса дига. Мо спокойно метавонем, ки телефонмонро настроить кунем. Настройки медроем, аккаунтида медроем, Google аккаунт медроем, як бори дига, а не, менюро лағат мекунем. Инҷа кнопкаи менюя поёнда. Удалить аккаунт, удалить аккаунт. Аккаунтмонро удалить кардем, назад меброем, бародаро, расширение, настройки, восстановление и сброс настройки, сброс настроек лағат мекунем, сбросить настроек телефона, стереть всё. Телефони мо, бародаро, аз сари нав прошивка мешавад, барое ки уҷа программое ки мо скачать кардем, установка кардем барои разблокировать кардани телефон ва ё телефон дар мақсад ошибка бисёри ба метиҳанд. Ба ҳамин хотир мо телефон аз сари нав сброс мекунем, ки ҳамаи данныеш тоза шавад. Дуюмбора сброс кардан пас дига телефони мо парол ёки код ёки Google аккаунт намепурсад. Барои чӣ? Барое ки пеш аз сброс кардан мо Google аккаунтро удалить кардем. Ҳозир паузада мемонам, телефон гирён мешавад. Тарзи дальше настройка кардани телефон, ҳамин телефон нишон метавон, бародаро. Баъд бо айпушти кору бор. Чӣ хеле мебинем, бародаро, телефонро аз сари нав прошивка кардем. Язык шаша ҳозир выбирать мекунем. Язык, язык, язык русский. Далее лағат мекунем, бозам далее лағат мекунем. Чӣ хеле мебинем, дига мо Wi-Fi намепурсад, барое ки телефон дига код надорад. Продолжить. Принимаю. Далее. Начать. Разрешить. Чӣ хеле мебинем, бародарои азиз ва бинандаҳои азиз, телефони мо уже тоза, ҳамаи данныеш тоза, дига ягон чи надора, ягон программа лишниам надора, ягон Google аккаунтам намепурса, ягон коду паролам намепурса. Мо метавонем смело аз сари нав Google аккаунт создавать кунем, масалан, телефонро истифода бикунем. Бародаро, видео маъқултон шудагӣ боша ёки ягон ёрдамтон кардагӣ боша барои телефонтон кушодан, ҳатман лайка бимонед, подписаться бикунед. Чӣ хеле гуфтам, бародаро, поделиться кардани видеоро аётон наброред, барое ки шояд як одам да не, як одам да ҳамин видеои мо дар коранд ва шояд як каса не, як каса видео хати мо кӯмак мекунем, бародаро. Боқӣ Парвардигор ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад.